салом дӯстони азиз, аз паси пул мадавед, шурӯъ ба кори худ бишавед, пул аз паси шумо мешавад. гурбачаи хурдакак давр мезад ки то думашро биқапад. дар зиндагӣ медидем ҳарчанд кӯшиш мекард, аммо наметавонист думашро биқапад. гурбаи калонӣ дар боло нишаста буд, тамошо мекард. гуфт: гурбаи хурдакак нигоҳ кард, гуфт: намешавад. мо карда будем, гуфт: намешавад. аммо гурбаи хурдакак нақл мекунад ки ҳарчанд суръатамро тез мекунам, аммо тез меравад, суст мекунам, чӣ кӯшишҳо мекардам, аммо наметавонистам, гуфт. аммо аз баҳри дум баромадам, мегуфт, рафтам ба кори худ, мебинам аз пасам омада истодааст. дум аз пасам. манша дар он аст ки аз паси пул чанд қадар медавем, азоб мекашем, машаққат, аммо пул аз мо дур мешавад. ҳар қадар суръат мегирем, дур мешавад. аз баҳраш мебароем, шурӯъ ба кор бишавем, аз пасамон пул меояд.